салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. муҳорибаи Аъзам Ғафуров бо Курбан Гаджиева сабаби осеб бардоштани варзишгари Доғистонӣ бекор карда шуд. бояд гуфт, ки Аъзам Ғафуров бояд ба Курбан Гаджиев барои камарбанди ЭСЯ ва барои рохат ба даври финалии Гран-при, ки рӯзи 9 феврал дар Москав барпо мешавад, меҷангиданд. акнун лигаи ЭСЯ ба варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров реванш бо варзишгари брезилиягӣ Алан Гомеш пешниҳод кард. акнун расман Аъзам Ғафуров 15-3 бо Алан Гомеш 15-5-1 дар вазни сабуктарин 9 феврал дар мусобиқаи ЭСЯ 170 баромад хоҳад кард. ҳарифи пешинаи Аъзам Курбан Гаджиев аз полфинали Гран-при хориҷ карда шуд ва дар ҳолати дастболо шудани Аъзам бар зидди Алан ба финал рохат меёбад, ки мо ба Аъзам муваффақиятро таманно мекунем. мураббии Сарукиян гуфт, Оливера аз Махачев хатарноктар аст. рақами аввали рейтинги вазнҳои сабуки UFC Чарлз Оливера хатарноктар аз қаҳрамони феълии дивизион Ислом Махачев аст. боварӣ дорад мураббии Арман Сарукиян. Марсос Дамата: мо муҳорибаи унвонӣ надорем, аммо рақиби легендаро ба мо пешниҳод карданд. ин варзишгар ҳатто аз Ислом Махачев хатарноктар аст, зеро аз ҳама ҷиҳат хатар дорад. вай мушзани хуб аст ва ҷиуҷитсуи олидараҷа дорад. ба андешаи ман ӯ беҳтарин финишер дар таърихи UFC аст, гуфт дар суҳбат Марсос Дамата. ёдовар мешавем, ки мубориза байни Оливера ва Сарукиян, ки роҳбари UFC Дана Вайт онро даъвогӣ номид, 19 феврал дар UFC 300 дар Лас-Вегас баргузор мешавад ва Ислом Махачев эҳтимолан 8 июн дар Арабистони Саудӣ ҳимояи навбатии унвонро баргузор хоҳад кард. расман Ҳафиз Саидбеков 8-1 бо лигаи ЭСЯ дар вазни нимсабуки дивизион шартнома баст. ба наздикии номи ҳарифи ӯро эълон хоҳанд кард. дигар варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов низ рӯзи 2 март дар Арабистони Саудӣ баромад намекунад. ҷанговари мо бояд бо Абдулкарим Алселвадӣ рӯзи 2 март дар Эр-Риёд дар мусобиқаи UFC Fight Night вомехӯрд. вале саудиҳо бо сабабе ки мехоҳанд мусобиқаашон ҷолибтару пурзӯртар гузарад, ин мусобиқаро ба тобистон гузоштанд. ҳоло бошад лигаи UFC дар кадом мусобиқа гузаштани муҳорибаро муайян мекунад. ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА дӯстон. то видеоҳои баъдӣ хайр.